салом алейкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. хуш омадед ба канали мо. Тамошобинони азиз, имрӯза навори мо мешавад яке аз распродажаҳои беҳтарин ки доингора распродажа кардагием. Ина доингои тоза фасон якум сорта, ине ки ҳамаш қариб яктаи мондагиай. ду либосош 150 сомон, 75 сомон меғалта. Ана мехед доинги сангдори фасони хушрӯ якум сорт. ду либос 150 сомон. Айди либос боло равон мекунем. Ина марҳамат, хоҳишмандо метавонен дархост кунед. Ихел распродажа намешава. Диден инамҷа чанд тай аста озима шумода нишон метиём. иҷа борки бисёре ҳар як шуда нишон дода наметонам. Барои аввал то қадри имкон як чандташа шумода пешниҳод мекунам. Хулас инамино ҳамаш борои новинка. Борои новинка гуфтистам, борои распродажа. Дидед ино чандташ гулои пештаракам барои ҳамон ин нарх распродажа шудагиянд. Агар не ҳамаш доингои қиматӣ будан. Мана у вақт бо 1 сол 2 сол пеш материал беҳад худтон медонед ки қимат буд. Ҳамин сол арзонтар шудагиай. Хулас нигоҳ кунед чӣ ха хушрӯ гулакҳо ҳастай. Ҳамаи ҳамино барои распродажа пешниҳод шудагиай. Мана ана ин ҳастай. иҷа дубайскиёям ҳаст. Ина нигоҳ кунед. Ё доинган. ҳозима шумода то охири навора тамошо кунед. Дубайскиёшам нишон метиҳам. Мана доинг. Мана инаи дубайски. Анаи доинг. Анаи савзак ваяй. Доингай. Доинг беҳад паплини хушрӯай. Мешувен ҳичи намеша духтарако. Ман ҳамаи шумода тавсия метиҳам ами доинга ки сифаташ зурай. Инаи капляш боша дубайския. Иам ами распродажа ғалтагиай 75 сомон. Хулас айди либос боло равон мешава. Мана фиолетови ҳаст, ана сурх ҳаст, ана тигр ҳастай. Ай тигр 2-3 либос дорем. Ҳамаш сангдоранд духтарако бо иша бинен чихе рамашкаги будай. Хулас ишам доингай. Мана доинг. ҳамаша ҳами хел ма кушода шумода нишон метиҳам. Шумо бинед. Дидед чихе хушрӯча доинго распродажа шудагиай. иҷада бо ҳаст. Мана ин сирх нишон дода будам. Ана ин занҷабил гулак ҳастай. аз ана ин сирх ҳастай. бинед чихе хушрӯай. аз сабаби бисёрай ҳар якча намеша кушода. хулас духтаракои азиз, ҳамаи ҳамино паплинои якум сортан. сангош аҳамиятият ҳар хела задагиай. ҳам дизайнай, ҳам сангай, ҳам дождикай. Дождикаш камай. Мана ини кабутак мехоҳанд бисёро. ина кабут 75 сомон як либосаш. ду либос 150 сомон духтаро. хулоса анами серият ҳамаш распродажай. Мана тамошобино дер накарда дархост кунед. касе барои савдо гирифтан мехоҳа, духтаракои азиз, беҳтарин имкониyaтай, зеро ки материали нағзай, сифаташ хубай. Ана инчунин анами диряди дигаям распродажай ё дубайскиян, ёям 75 сомониян. леке аз ду либос боло равон мекунем. Мана сангошон хамилён. нархаш 70 сомон. 75 сомон бахшиш. диден ана ё чандтаи ҳастай. барое ки рулона нав карда, нав шуда распродажада санг задем. хулоса духтаракои азиз, мана намино диден сангош хамилёнай. гулошон анам хеле. нархаш 75 сомон. мана розови. не доинга, сеташ доинга ёям ами нархан 75 сомон. рақамҳои ма дар рӯи экран ҳаст духтарако. касе да кадомиш дар кор мешавад, шумо скриншот карда партоен, мо доставка мекунем. бо ҳамин навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. саломат бошед. хайр.